ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯракони ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хушомаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ирӯза видеои мо бошад тарзи тайёр намудани як намуд хӯриши ҳам зебо, ҳам болаззат. боварӣ дорам ки шумода маъқул мешавад. ҳама каса хушомаден ба канали мо. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад дар рӯи экран нависта мондам ва бозам як бори дигар такрор мекунам, маҳсулотҳои мо зиёд нестанд, камтараканд. 4 намуд маҳсулот қадӣ мо як хӯриши ҳам зебо, ҳам болаззат тайёр кардем. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: пиёзи анзур, гӯшти мирғ, тухм, баъд ҷугорӣ, майонез катӣ якҷоя мекунем, шон тамом. ҳамин қадар маҳсулот катӣ мо метавонем ки як салати зебо ва болаззат тайёр кунем. анам чӣ хеле ки дидем дурозак пиёзи анзурро реза кардем, дар инҷа боша гӯшти мирғро реза кардесем, баъдан тухм, ҳамаи ҳамин маҳсулотҳоро якҷоя мекунем. майонез катӣ хуб якҷоя карда, баъдан як формаи зебо медрорем ва ороишҳои маъқули дили худмонро мекунем. ба ҳамин салати мо мешавад тайёр. ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам, апа ва хӯракҳои ширини ман. барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, барои подписатсия, меҳмонакое ки нав ба канали мо дохил шуден, хуш омаден. ҳатман подписатсияро фаромӯш накунен. амин нигоҳ мекунам бисёре ай ҳамин тамошобинои мо беподписатсия тамошо мекунанд. фикр мекунам ки оқадар кори мушкил нест. дар он поёни видео подписатсия навистагӣ, ҳамро меҷиқен, аллакай шумо обуначии мо ба ҳисоб меравен. ҳар он пухтупазое ки мо мекунем шумода сабшени меравад. ягон видеоҳои мо ақиб намемонед. боварӣ дорам ки канал ба шумо маъқул мешавад, чунки ягон видеоҳои беҳуда надорем. ай ҳамаи видеоҳои мо метавонем ки ба худтона як чизаке ай худ кунен. то охири видео ҳамроҳи мо бошен дӯстони азиз. дар рафти видео шумо мебинем ки мо пикник рафтем, дар ҷоя хай мол куштан, баъд хӯрок тайёр кардем, манзараҳоро камера кардам, боз хӯрокҳоеро ки тайёр кардем ӯро камера кардам, барои шумо навор кардаму мондам духтарон, то ин ки битавонам каме ҳам боша шуморо хурсанд кунам. дӯстони азизи ман, дар инҷа боша ширкати атомиро тавсия метиҳам ки анами хоҳараки мо беҳтарин званиҳоро гирифтагианд. мехоҳанд ки нозикиҳои корро дар шумо омӯзонанд. ширкати атоми беҳтарин маҳсулотҳо дорад барои зебогии занҳо, барои саломатӣ, барои нарехтани мӯи сар, барои ҳама намуди бемориҳо маҳсулотҳо дорад ва кор кардан дар ин ширкат ҳам бениҳоят осон аст. дар як сол як бор харид мекунем тамом. ана ягон кори вазбӣ нест, як телефони ватсапдор дар кор мешавад тамом. марҳамат муроҷиат кунед, номерои рӯи экранда хоҳараки мо шумода ҷавоб метиҳанд ва кора нозук карда ба шумо мефаҳмонанд. маҳсулот лозим боша маҳсулот дастрас мекунанд. дар инҷа боша ҳамаи маҳсулотҳоамонро реза кардем, хеле дурозак. баъд ҳамаша дар нами як тағорача меандозем. мо майонез меандозем. 4 дона маҳсулот дорем дар инҷа. чӣ хеле ки дидем тухм, гӯшти мирғ, пиёзи анзур, ҳамаш нами реза кардагиёро нигоҳ кунед. ҳамаш як миқдор қатъиян. баъд инҷада як банкача ҷугории бандуэла дорем. вақте ҷугориро истифода мебарем, ҳамин ҷугории бандуэла истифода барем, ё ин ки гароши кам боша, аммо гароши кам бандуэлаш нағзад. дигарош як хелеш мулоими бадан, як хелеш сахти бадан ҳам хале. баъд ай майонезо боша, майонези ҳамин московский фикр мекунам ки барои ҳамин салато беҳтарин вариант аст. ина дар инҷа ҳамаи маҳсулотҳоамонро якҷоя кардем, майонезшам андохтем. баъдан мегирем ба тарзи дилхоҳи худмон украшение мекунем. метавонем ки хел дар тарелкаҳо бардошта истифода барем, бихӯрен. ман хостам ки камакак украшение кунам.
ки вақте аммо кӯдакорам хӯрданӣ мешаванд бо украшени катӣ фикр мекунам ки иштиҳовартар мешавад. Инам хеле якдонаи барги салатни листа мемонам. баъд дар пиёла мегирам. Агар шумо қолабак дошта бошед метавонед ки қолабак истифода баред. алhamхел дар пиёла пакет мемонам ай кадом сабаб ки вақте ки дар тарелка холӣ мекунем ша хушрӯ ҷудошаванда фикр мекунам ки осонае ба пакет кунӣ агар нағзтарае. агарам пакета нагирем дар пиёла фикр мекунам ки дар пиёла мечаспад дигар ҷудо карда намешавад. инам хеле осонак. мемонем пиёларо мегирем. баъди пиёла бошад пакет мона кушода мегирем. ҳеҷ кори мушкил неста. дар ҳамаи хонаҳо пиёла ҳаст, пакет ҳаст. мақсад вақте ки қолаб надорем чӣ надорем метавонем ки инамин роҳҳо қатъӣ истифода карда як ороиши беҳтарин тем аммо хӯриши худ монда. агар нигоҳ кунед духтаро просто так мо бардорем амхе салата фикр мекунам ки қа иштиҳовар намешавад. агар вақте ки мо камакак ороиш метиҳем бо аппетитнее фикр мекунам. ина нигаҳ кунед чӣ қадр хушрӯвак шид. бо камтараки дигар оро метиҳем. анамин салатни листа дар дарунаш камтарак укроба мондум. баъд ай гирдаш инам хел салатни листа печондум. ранги як хел гули необичный боришид. дар байни салат мо мондум. фикр мекунам ки як рангу бори дигар гирифт. баъд як хишак укробам хе монда болошда камтарак ҷугорикатӣ узор додем. фикр мекунам ки як хӯриши зебо, як хӯриши болаззат тайёр шид. ҳатман тайёр кунед, шумодаям мақбул мешавад. дар рафти видео шумо пикник дида метавонед. дар инҷа хӯриши мо тайёр шудааст. инам хеле як манзараҳои зебои Тоҷикистон рафта будем. даруни кӯҳу Адиро рафтем. бовар кунед иҷо мошин намеравад. ҳама қадар ҳавои тоза, дур аз ташвиши зиндагӣ, дур аз мошино, ҳам хеле як ҳавои тоза даруни Адиро будак. ина нигаҳ кунед духтаро. бо барои шумо ҳамин куҷо ки нарам шумо дар ёдум мерасед. мо дар ҳамун даруни дарахтҳо будем духтаро. ҳайҷа дар мол киштестиям мардако бисёрӣ рафтагӣ будем духтаро. як газел пури одам будак бо се ё ки намедонам се мошини дигар, мошини майдакати занакҳои калонсолу мардакҳои калонсол мошинода рафтам. анам хел бо газел пураи кӯдакову калонову ина нигаҳ кунед камакак айдур нишон додум ки ҳам хел одами бисёрӣ рафтагӣ будем. ҳамта рафта мол куштаву инам хеле як рӯзи мо дар ҳавои тоза инам хеле гузаштак. барои шумо бо навор кардам духтаро. куҷо ки нарам шумо дар ёди ман ҳастем. барои шумо навор мекунам. ҳама дар фикри хичаем, дар фикри наворкуним ки шумоам дур намонед ай ҳамин чизо. кадоме ки берунаи Тоҷикистона фикр мекунам ки ин чизо чӣ қадар барои интересный мешавад. барои ҳамаи баъд навор мекунам. дар инҷа бошад якум хӯрокда мо чӣ тайёр кардем. гӯшту картошка бирён кардем. чунки то мола киштан то гӯшт намак хӯрд ки чи иқа вақт гузаштак. баъд гуфтем ки хай занакҳову мардако тишна намонанд гуфта иқа картошкаву гӯшт жарид кардем. гӯшти хел килоакирам бурда будем қати мо. анам ҷода баъд гӯшта жарид кардем бо картошка андохтем қатиш жарид кардем. то вақте ки хӯрок тайёр мешавад гуфтем ира истифода кардан гирана. хай бо ғайри и бурда будем
пухтазҳову ову напиткаҳову тарбузу клубника гелосу ана бисёр чизо доштем даоҷа. кайф як рӯзи нағз буд. Ҳавоя ҳамақа ҳавош тоза буд. духтаро бовар кунед кам кам аи коро кардан дар кор. Ӯ дегмона нигоҳ накунед духтаро, як дасташ нестай. И ами деги ҳами ҷай ҳами ҷое ки дамгиревам хеле ай худаш ҳамхе дег дора. инам хел таҳдеги соз кардагиан. бовна я деги дига доран. ду дег айда. Я деги калон доштак, я деги майда доштак. мо ай худмо набурда будем хеле чизо. барои ки даже посудаҳоям ай ҳамиҷа худаш дора. посуда дораву қолин дора, курпача дора, ҳамаи чӣ дора. дар инҷа инам хел картошкара жарид кардан. Картошкаи аловӣ ҳам қабамаза шудаги буд. ҳам хел вай. дар алов нигаҳ кунед чӣ қадар хушрӯ жарид меша. суб сурхи бад накардем. барои чӣ? Барои ки занакҳои калонсолтар будан, мардакҳои калонсол будан чӣ хел ки медонед қурқ шава агар намехӯранво. дар инҷа картошкара бардоштем. аиси як кас рӯғани дега кам кардан гирифт. инами хел ако нами моли пуштагира гӯша андохта хӯрок тайёр мекунем. дар инҷа кабоб мегӯянд чӣ мегӯянд ам хеле хӯрок тайёр карда. гӯшта жарид кардему. баъд пиёз, болгарский помидор, баъд приправаҳо, барги лавлови риз, ҳамаи ҳамин чизора андохта баъд дам партофтему. баъд хушрӯак тайёр шид. бениҳоят як хӯроки болаззат. худа ҳавои тоза бовар кунед чӣ қадар иштиҳоовар буд. нигоҳ кунед духтаро ки ман бо баҳри шумо навор кардам то ин ки шуморам тамошо кунед манзараҳои зебои Тоҷикистона. ин ҷа духтаро дерун ай шаҳра бисёри раҳш пиёда меравӣ. мошин то куҷоира моро бурда. бисёри раҳи ира бо мо пиёда рафтем. як ҷое яи охир ки на мошин мерава на ҳичи. ҳамхе ором, табиати ором буд. ҳам қадар маъқул шид.